нахуд сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар шаҳри нурак бо ҷараёни корҳои бунёдкориву ободонӣ ки ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва сисолагии истиқлолияти давлатӣ идома дорад шинос шуд. ба ифтихори сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва бо мақсади беҳтар намудани инфрасохтори деҳот ва шаҳр дар маҷмӯъ дар шаҳри нурак сохтмони 179 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аз ин шумора то имрӯз 5 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ва то ҷашни наврӯз 10 иншооти дигар ба истифода дода мешавад. сарвазири мамлакат аз масъулони вилоят ва шаҳри нурак талаб намуданд ки тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию бунёдкориро тақвият бахшанд. ҳамчунин сарвазири мамлакат дар шаҳри нурак бо фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва нерӯгоҳи барқи обии нурак дидан карданд. имрӯзҳо дар коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди шаҳри нурак аз ҷониби мутахассисон бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ маҳсулоти гуногун истеҳсол карда мешавад ва дар доираи ҳадафи чоруми ҳукумати мамлакат саноатикунонӣ бо суръат таъмини пешрафти бештари истеҳсолот ба нақша гирифта шудааст. нерӯгоҳи барқи обии нурак бошад солҳои 70-уми асри гузашта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда бо сабаби фаъолияти тӯлонӣ ба таъмир ниёз пайдо карда буд. таъкид кардан ба маврид аст ки бо дастгирӣ ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таҳкими истиқлолияти энергетикӣ солҳои 2015-2016 асоснокунии техникӣ иқтисодии лоиҳаи таҷдиду навсозии нерӯгоҳи барқи обии нурак ва беҳтарсозии сади он омода карда шуда дар 2 марҳила давоми 10 сол татбиқ карда мешавад. сипас ҳайати ҳукумати мамлакат бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва омодагӣ ба мавсими нави обёрӣ дар ноҳияҳои Фархор, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Восеъ ва шаҳри Кӯлоб шинос шуданд. зимни шиносоӣ дар шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб таъкид шуд ки айни замон бо ҷалби техникаву механизмҳои соҳавӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷалби сармоягузориҳо дар ноҳияҳои Фархор, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Восеъ ва шаҳри Кӯлоб идома доранд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо истифода аз имконоти мавҷуда коргарону мутахассисонро барои тезонидан ва сари вақт ба анҷом расонидани корҳо тибқи нақшаи пешбинишуда муваззаф намуд. бояд гуфт ки ҳамасола бо фаро расидани мавсими гармо сатҳи оби дарёҳои мамлакат баланд шуда хавфи ба вуқӯъ пайвастани ҳолатҳои фавқулода бештар мегардад. дар сурати тақвият набахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ хоҷагии халқи мамлакатро зарари зиёд таҳдид мекунад. таъкид карда шуд ки аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои пешгирӣ аз ин ҳолатҳо ҷудо намудани маблағҳои зарурӣ ва ҷалби сармоя тадбирҳои муассир андешида мешавад. сипас ҳайати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Восеъ аз фаъолияти хоҷагиҳои ниҳолпарвар ва намоиши ҳунарҳои мардумиву хӯрокҳои миллӣ дидан карданд. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб сарвазири мамлакат аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ шинос шуд. барои барқарор кардани фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида мешавад. айни замон дар шаҳри Кӯлоб 52 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо 1200 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мебошанд. танҳо моҳҳои охир дар натиҷаи барқарор намудани фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди шаҳр беш аз 200 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чорум эълон намуданд. дар доираи ҳадафҳои созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бунёду ба кор андохтани коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ имкон фароҳам меорад ки барои расидан ба ин ҳадаф қадамҳои устувор гузошта шавад. сарвазири мамлакат аснои шиносоӣ аз масъулон талаб намуданд ки самти фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии шаҳрро ба тавлиди маҳсулоти воридотивазкунанда ва рақобатпазир равона карда дар иҷрои корҳо масъулиятшинос бошанд то дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат нақши назаррас гузоранд.